Ягон хата ман зер кардагим нест. Ман дурак не, ман праваи мана бинед, аз дадатон дар калон. Праваи мана бинед. Ғайри республика бардоред аз ман ягон нарушение кардам дар 68 мешавад. Шумо ҳозир донда дониста ман ин одамо край хатир намедонам. Право холи будаги. Барои чӣ ман надоштед? Ти алоқаро зер кардед. Баъд қоидаи ҷоивазкун вайрон кардем, ман ҳамун ба доштам акоҷон мебахшед. Шумо он вақт ба медоштед манаю, медоштед қафонгия. Мегуфтед ки ман ҳамин полосая зер карда мешавед. Вай кунед, ва инчунин дар нақлиётишон чароғакҳои худсози шӯъловари ғайристандартӣ таҷҳизонидагӣ наворба гирифта, ахт карда ва изят карда мегирид, ронанда времишон медид, моддаи 316 кадед. Кадом чиза? Бед амаки. Завод истеҳсол карда нашудае ки чароғакҳои худсози шӯъло ҳамина ҳамина ман мондагӣ не, мана ҳозир гузаштагӣ мошина бинед. Дар нақлиёти шумо таҷҳизонида шудааст ҳамин ки мумкин нест. Моддаи 316 ки мавод тартиб дода шумо моддаи 316 инҷа бед. Қабед гузаштагӣ мошина. Қабед ина ку ҳамин гирифтагӣ кадоме мондааст. Акун ин аз тарафи завод истеҳсол карда инҷа истеду қабед. Хоб шудааст. Завод истеҳсол карда. Ман шумоҳона анакун одаме ҳаст ки бо пишти шумо накунед чӣ гап будааст. Ки шумо гуфтагӣ ки мошина бе гуноҳ бе ҳеҷ шумо мошина мошина қоидавайронкунро фаҳмонда. Чӣ? Кани? Кани съёмка кардаги ки ман ман 50 сол за рулём гаи республика телефон кардед ки бардорам. Ягон нарушение дорам? Лучше гап ки шумо гуфтем машина. Ҳамон одам ҷонида? Я думаю, что они явно нарушитель асос намедорад, беқабали мошина. Ман ягон хулиган ба монанди, ё ягон нарушитель, ё ки ман права нигоҳ кунед, шумо права доред, чанд сом мекард. Соли 68. Мо телефон кунед, гаи республика ба. Барои чӣ телефон мекунем? Барои чӣ капитан навоз? Правонарушениятон ҳастми? Кани правонарушение? Нишон додам наметавонед правонарушение. Чӣ нишон додед? Кани коғазатон ёд полосаи зер кардам. Ман медонам, ой, медонам вазифатонам. Ман медонам шумоя. Доказатон дар кор доказат мекунам шумо. Шумо ман шинохтаи ман шуморо 50 сол исм медонам. Шумо кадом чиз қадим прямой мошини рафтагӣ бенарушение доштед. Ҳамин мақсад кадом полоса? Кани нишон дед? Ман шуморо дидам. Омадестам, боли полоса омадам. Кани доказа ман суд метиҳам шуморо. Суд метиҳам. Ҳама такор. Ёфтед, честно шумо абадан худтон леви край леви Шумо худатон ба ҷавоб дидед, хоб? Шумо бо шофёр омадед. Ман ҷавоб метиҳам, лекин инҷа шумо ба не. Ман медонам дар ҷо шумо. Хорошо. Давай на фамилия, фамилия. Дар 50 соли за рулем будагим бисёр медаромад пеши вазир, ина як худа дар предупредить кардам. Ё инора дар акчона биё, кадом мақсад карда ино хел кардеса. Ман дига илоҷ нест, инора только якта мошин худаш дар ҳам Ленинобод якта ё дута специально ман карда ина и авхоладин дар иҷа. Ай рӯи си омадестам ман. Се чор та якаш чабусе колдода рафта. Ман все равно меёвам шумо дар бошад меқапам. Бурда суд мешад шумо. Медонед? Лучше гап занед ки кӣ гуфт ян гуфт. Бебахшед. Бале. Чӣ хел шумо як одаме ки 60 сол 50 сол чӣ хел ман муомила кунам? Шумо қоида вайрон сари ман аз шумо 20 сол калон. Звониш полковник. Ман пеш шумо дуққа шавам. Ман чӣ гуноҳ кардам? Чӣ хеле вазифа вайрон кунед ки Аллоҳ зер кардам. Ман монанд одаме қоида вайрон мекардагӣ. Шумо праваи мана дидед? 50 сол ман сарвалиам. Ман нарушение кардам. Салом алайкум. Бебахшед, қоида вайрон кунед шумо. Ино зер кардам. Акун чӣ дар кор? Ман ман ҳоҷи шумо рӯз ман нигоҳ карда шумо ман тӯҳмат кардам. Шумо праваи мана дид? Барои ҳамин қоида вайрон кунед шумои ман кардагӣ инҷа ҳама назорат кард. Нетон лишат права мекунад. Ин ба лишат не ако. Гапа нақс када фаҳм.